ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд ҳам мошинои наву рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дочунӣ мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шавад дар ватсапи экранбуда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ технико, чӣ мошино қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстон азиз, мерседесҳои сечка объёми рӯй карданд ки 69 зул, Toyota Corolla 1 аста ки светои сафед, трактори фурӯшӣ аста ки сирочна, Opel Vectra A, Hyundai Porter ки мошини боркаш астон азиз, ҳастай Opel Astra G дар кузофи хетчбек, ҳастай Toyota Camry 2 бо нархи бениҳоят арзон астай, Toyota Vitz ҳастай светои сафед бо нархи бениҳоят арзон, Opel хетчбек 2 таи дига Opel хетчбеки простой аст дӯстон азиз, ва ҳастай Opel Astra G Caravan астай ва мошинои акселератори Москва бо ҳастай мошинои советски ва дигар навъи маркҳое ки бо нархҳои арзон мо бари шумо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Курси имза 108 сомону 50 дирам. Мо бошад мегзарем ба навори имрӯза. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки акселератори Москва ба Тоҷикистон бо равон кунанд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, мо ба шумо тавсия метиҳем компания Акаи Нозима, яъне ки грузоперевозка Акаи Нозим ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд ки борои шуморо акселератораи мақсад ки Москва мегиранд, ҷамъ мекунанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Файзобод, Рӯдакӣ, Бохтар, Калхозобод, Кумсанги, Кӯлоб, Московский ҳам тарафҳо оварда мерасонанд. дӯстон азиз, ин яка мақсад ки ай дига бо грузоперевозки нархҳошон нархҳои арзон астай ва мақсад ки боварӣ аста, метавонем ки бо шумо занг занем. мақсад ки як касе ки ай 100 кило боло дора мекард, ҳам скидка мешавад, ҳам бора рафта чун ай ҳамун ҷотон мегирад, агар ки ай 100 кило боло бошад. Обшуям территорияи Хатлон, мақсад Душанбе, Ваҳдат, Дистор, мақсад ҳама ҷо меоранд. ғайраи территорияи Хуҷанд ва территорияи Панҷмега дигар ҷо ҳама ҷо рейс дорем. ҳамин хеле маълумот. ҳар се рақамҳошон кор мекунад. рақамҳои Тоҷикистон ахираш 05 ва дагар рақамҳои болобуда рақамҳои Россия ҳастанд. кадоме ки ягон бор равон мекунад, мисол Акаи Нозим ҳар ҳафта мақсад ки рейс доранд, ҳар ҳафта борроӣ мекунанд. баромад на занг зани акада мисол ки муроҷиат кунед аз доми канали мо. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст бадронки сечка объёмни светои серебристи соли 2006-2000 сол астае ки сӯзишвориш бензини холие, объём мотораш 2.4 литре, коробкаш автоматае, ҳолати мошин мега беҳтаринае. краскаш дӯстони азиз ягон сарапина, ягон кор надорад. 4 дискови рамашка, 4 блонотаи ҳолати корӣ, кондитсионер, электропакет намои намуд, комфорта дорад. мошин мега соза. хай бо дигар маълумот худтон мепурсем. нархи мошин мега 75 та мега бо харидори конкрет набошад, ягон сумша мегзарам ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин бисёр арзон мешавад барои конкретна харидоро, ягон сум мегзарам дӯстони азиз. мошини хай ё объёмони деплюсои қимата дӯстони азиз ё нархшон ҳамин хеле ҳай. нархи мошин 75 та мошин дар шаҳри Душанбе то қасми холи алишта мешавад ва рақамҳошон рақамҳои тисел ва рақамҳои ватсапшон. шахсоне ки мехарен сечка объёми маромад на занг занен, маълумотои пурраша аз соҳибашон гирифт, фақат харидории конкретна. ва дӯстони азиз, шахсоне ки мошини фурӯшӣ дорен, ягон замин, квартира, ягон техника бори реклама кардан, маромад дар рақамҳои болобуда 885 1225 ватсапи мо ҳастад. дар ҳамин ватсап чизе ки дорем фурӯшӣ, мошинаи хонае рӯй кунем, мо рекламада мемонем. хоҳиш ки лайк казани навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. грузовой Porter астаи бадронки мошини боркаш, яъне грузовой Porter. соли 2006-2002 сол астае ки дӯстони азиз ҳастенеш мега созае. ҳолати балоно хуб, светои сафед, кузов тоза. нархи мошин мега 45 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. ва ин Hyundai Porter айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, Румӣ тарафҳои Калхозобод. дӯстони азиз, нархаш 45 000 сомон. акн намедонам ки чӣ расход дорад, чӣ камбуди дигаш мондагӣ аст, чӣ хел сасияне рафта аз пеш мебинед. 2002 сол аст Hyundai Porter дӯстони азиз, нархиш 45 та, нархи арзон бо ина рақамҳошон астае, рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап. шахсоне ки мехарен занг занед. хай мошин ягон кор дошта бошад мегирем, не ки барои грузовоиё ранги мошини майда расходи бисёр дар кор нестае. дигар маълумотои пурра аз рақамҳошон. дӯстони азиз, шахсоне ки ҳамин навори моро то охираш тамошо мекунед, агар ки ягон мошини маҳқулӣ то ки наёфтед, метавонед ки номи мошинро дар таи комментария қатъи солаш то чанд сомона дар кадом сола, мақсад аз кадом территория, мо кӯшиш мекунем ки дар видеои оянда мошинои гуфтагии шуморо пешкаш кардем. шумо ҳам
барои меҳнати мо ялайкира дариқа донезанен ҳава ҳаминавора дар рафиқото падисаш кунем. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Opel Astra-J дар кузови караван светои кабуд. соли бори 1698 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина ҳабиё мотори 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошина салонша полни худ як химчистка мекунем, баъзе ҷош кор дорад. дӯстони азиз хай пешакӣ гуфтесем бо метавонем ки маълумоти аниқша ай соҳибшон гирем. мошини содани камтар кор дорад. мошини транзит синят кардаги ҳаста, дискои простои балонашам ҳолати кория хеле сайсани содаю бу камтар расход вложения мехоҳад. хеле ҷош лакош сӯхтага, баъзе ҷош сарапина дорад. обшим камтар расход мекунад ки нархи мошина арзон мегӯяд срочна. нарша мегӯяд 37 мегӯем бо конкретна хайдору боша бия бина мошинаи пеш муомила мекунад. Astra-J 98 сол 37 боз муомила дорад. ина рақамҳои тисели дастӣ ва рақамҳои васфашон шахсоне ки мехарен ҳамихали Astra-J марамат занг занед. мошин дар шаҳри Душанбе. тоқа суми холия алиш палишами марамат метавонед тамос гиред. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Opel Astra F дар кузови хетчбек. соли бори 1693 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай мумкин ки ягон мелиш бо кор дошта бошад. бу хахтон мепурсен нархи мошина мегӯяд 16500 сомон боз муомила мешавад. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухта светои хали бутулка кабуд. нархи мошин 16500 сомон 93 сол дар шаҳри бухта. шахсоне ки мехаред наҳаста рақамошу рақамҳо мегафон ахира 81 занг занед маълумотои пурраша аз соҳибашон гиред. тамошобинони сомонаи рахш TJ, аз шумо хоҳиш ки дастгиртона фаромӯш агар дастгиртон хела сустага ҳастаем лайка занед. чӣ маркаи мошин ба шумо лозима нависед, мо кӯшиш мекунем ки ба шумо дар видеои оянда пешкаш кунем. агар наёфтем мошина гуфтаги шуморо бо видеои оянда даги ҳатман пешкаш мекунем. шумо дӯстон азиз лайкҳоро фаромӯш накунед. мегзарем ба панҷум трактори фурӯшӣ. мухлисои трактор чӣ хеле ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем. трактори techila полни худ нав кардага ҳастанд. ҳамаша хеле стили савремени кардага дӯстони азиз. балнош пачка пачка, яъне ки трактор хела влажени расход кардага ҳастанд. дар навор хадисем мошини трактор чӣ хел тозака. бу хахтон тариқи телефон бо маълумоти аниқша мегирем. трактор techil ҳолаташ беҳтарин, салон полни худ тоза кардаги дӯстони азиз, берун дарун нав. нархша мегӯяд 39000 мегӯем бо ягон сум мегӯяд мекунем муомила ва трактор қарор дорад дар шаҳри Душанбе. трактор techila полни солои нав кардага ҳастанд. хеле стили навкати савремени хай камтар расход кардаган мардак бо фурӯш намуда 39000 сомон аста боз муомила дорад. ин қатиш комплект чӣ дора надора инаша гуфтагӣ нест соҳибшон. тоқа суми холия дар ҳолати хуба мегӯяд фақат мегири ҳай мекунӣ. айҷош мегӯяд ҳамихел қали татомати заводид мешавад ки айҷош заводид мешавад. ина рақамошу 0505 марамат метавонед занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Opel Astra-J дар кузови хетчбек. чӣ хеле ки дар комментария бисёр хоҳишид ина якта нархи арзон катид. соли бори 1698 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошина нархаш бениёд арзон, яъне ки якта но дора, якта но мошин дара ҳастае. нарша мега 26 та мегӯем бо арзон мегӯяд мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулобда. Opel Astra-J хаяда ҷош сарапина кам кор дорад, не ки нархшда зиёд арзандай. нархи мошин 26000 сомон астае, не ки Astra-J дара ранги спортивни. ҳобина рақамошон астае дар поини видео. мегафон намедонам чӣ бошад, мегафон авилонаe дар шаҳри Кулоб 98 сол. марамат шахсоне ки Astra-J мехарем барои якум даст, барои якум мошино ки навшофиранд зурат сона барои якум даст хӯшидан. марамат занг занем бо мегӯяд арзон мекунад. тоқа суми холия дӯстон аз беҳуда мегӯяд нораҳат накунед, фақат конкретна харидоро. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузови хетчбек бояд таҳдига срочна. соли бори 1694 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега сода кор яда айб дора мега, не ки ба ҳамн хотир мегӯяд арзон мекунем. мегзар яда кор яда айб доштаю ҳамин хотир кати бо арзон мекунанд. нархи мошина мега 17000 мегӯем бо муомила мега дар назди капоти мошин. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Исор. дар мошина хаяк химчистка мекунем, моторша мешӯем. дӯстони азиз хеле кор бо намедонам ки чӣ кор дошта бошад. ина рақамошон мегафон 88. нархи мошин 17000 сомон дар шаҳри Исор
ба хотири коруш мега бо мегзарем 94 мутоласаи дӯстони азиз боз муомила доштае марамат занг занед боз таваккур шава узри зиёд мехоҳем шахсоне ки мошини фурӯш дорен хоне ки реклама кардан дар боло асаи номерои WhatsApp дар ин номеро WhatsApp да Telegram WhatsApp имо ҳама чиз пайваст аст лайк казен навро то охираш тамошо кунед мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ астае дӯстон Toyota Vitz астае ки соли 26 2010 сол аст фурӯш бензини холӣ объем мотораш 1 литре коробкаш автоматае мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстони азиз ин Vitz дар мебинем ки мақсад ки 50000 60 хали сайзтани нестае сайзтани миёнае барои такси кор кардагар дӯстони азиз ира барои мақсад нархаш 50-60 шидан яъне ки расход лажина мекунем мошин мега дӯстони азиз срочна фурӯша нархи мошин 39000 сомон аст мошин хай кодре хали сайзтани зуди мошин такси гаштагиае нархша мега 39 там мегем бо муомила мега ягон сум мекунем ва мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе каси успед кард агар дар насибтон бошам мегиред набошам мошина мумкин мефурӯшанд рақамо мегафоншон шахсоне ки мехарен барои такси тайёр аст метавонед занг занед мошин ҳолати миёнае на зуд на миёна марамат мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ астае дӯстон Opel Astra A яъне ки Opel Vectra A соли 26 1990 астае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега созай нахадвай хай ҳолаташ миёнаи кор дорад дӯстони мошин хай дар навози ки мошин аз суратҳои безе гирифта муҳика накарда обши мошина шахсоне ки агар мухолис бошанд мешавад ки тайёр кунӣ бо камтар расход кунӣ 2-3000 нархи мошина мега 10000 мегем арзон мега бо мекунем ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар Opel Vectra A ҳобина рақамҳои ҳисобшон аст TCL ахираш 56 шахсоне ки мехарен ягон вариант дошта бошен марамат занг занед мошин хайсага соза камтар кор дорад ина рақамҳошон занг занед мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla Iaga астае бо адронки светои сафед соли 26 2005 сол астае ки сӯзишвориш бензини холӣ объем мотораш 8 литраи коробкаш автоматае мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега созае мошин мега тӯбчае светои сафед нархша мега 58 там мегем боз мега муомила мекунем мега соҳибшон ва мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе мошин рости гап чи расход дорад надорад чи ҳуҷҷат дорад надорад дӯстон инаша нагуфтан соҳибшон мошин мега фақат соз тӯбча метавонед ки занг занем маълумотои аниқша аз соҳибашон гирем ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшон рақамҳои дастӣ ва мошин дар шаҳри Душанбе 58 то қасуми холия алиш палиш намешавад хай мошина дар навор дар сурат хеле соз аст монитор панитор коробкамаш мақсад ки тоза метавад кадомтон ки мехарем бо занг занем маълумотои пурра аниқша аз рақамашон гирем мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Toyota Camry 2 астае бо адронки срочнае бо нархи арзон соли 26 2008 сол астае ки сӯзишвориш газ бензине объем мотораш 2.4 литраи коробкаш автоматае мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад танировкаш мегад 1 моҳи дига мегад мондагӣ астае ҳуҷҷатҳои мошин худаш бурчидага дӯстони азиз хадавои мегад кор дорад дӯстони азиз дигар ҷош мега суд астае хай бо рафта мебинен аз пеш мошин ба фикри ман дубая аст дӯстони азиз нархи мошин 65000 сомонӣ астае боз муомила доштае як мо танировка дорад дига ягон чиз дорад главня ки коробкаш қати автомат қати мотору чихел састянида ира метавонем ки аз пеш рафта бинем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшани шаҳри Хуҷанд дӯстоне ки вилояти Суғда шаҳраки Истаравшан мошин дар амҷа буда 65 та барои харидори конкретна бо муомила дошта 4 дискакои фасон ба онлайн ҳолати корӣ ва фикри ман хай танировка бо айсар мекунед баъди он фас ва ҳуҷҷатам утилизатсия мекунед обшим як таи 6000 сомон расход дорад агар ки дигар ҷош кор надошта бошад барои ҳамин кадомтон ки мехарем бо занг занем маълумотша гирем каси дар мошинаи хонаи заминаи квартира рӯйкардан реклама мекунед дар рақами боло буда ин буд навори гузармо то видеои оянда.